романи ёрони восеъ. дар ин китоб дар бораи шӯриши озодихоҳонаи фарзандони диловари халқи тоҷик восеъ паҳлавон ва ҳамсафони ҷасурию бар зидди зулму асорати беамони сохти феодалӣ ва махсусан ба муқобили беадолативу ҷабру ситами амалдорони аморати Бухоро нисбат ба музофотҳои тобеи он ҳикоят мешавад. Дар роман ҳаёти воқеии асри 19-и мардуми кӯҳистон воқеъбинона ва ба маҳорат тасвир шудааст. ин китоб аз 39 боб иборат аст. боби якум дар Санглох. таърих гӯҳ аст ки бо ёрии ҳазор лашкари Бухоро ки аз тарафи амир фиристода шуда буд, шӯриши восеъ пахш гардид, вале шӯришгарон дар ҳама ҷо кофтукоб ва таъқиб мешуданд. одамони давлат қаровулбегӣ дар ҳама ҷо гашта, камбағалони бенаво ва бегуноҳро дошта, гала бурда ба зиндон меандохтанд. ба гардон пояшон кундаву завлона мезаданд. ҳар рӯз 10-20 нафар маҳбусонро ба тӯҳмати шӯришгариву балвогарӣ лаби дарё сурхо бурда суғонҳои даступо ва бозуонашонро ба табарук чакуш майда ва сарҳошонро ба хок намедоданд. бурда дар дашту паноҳгоҳҳо мепартофтанд. посбонҳо монда касеро ҳам намедоданд ки ҷасади ин бегуноҳонро ба хок супоранд. ҷасадҳои беҷон, тӯмаи зоғу загон ва лошахӯрон мешуданд. одамон ба тарсу ларз ва ваҳму ҳарос афзода буданд. дар деҳо мардум кам монда буд. ҳар шаб гурӯҳ одамон аз хонаҳояшон фирор менамуданд. онҳо ба деҳо, вилоят ва шаҳрҳои дигар мерафтанд, то касе нашиносандашон. ё дар зову дара, кӯҳ, камар ва ҷангалистонҳо паноҳ мебурданд. баъди пахши ваҳшиёнаи шӯриши адолат ва ҳақиқатхона дар балҷувон ва деҳот атроф акнофи он як қиёмате бархоста буд. баъзе онҳое ки дар ҷангалу дарё ё кӯҳу камари наздики деҳашон паноҳ буданд, нимашаб агар имконият меёфтанд аз дару дарбача ё ҳотаёшон ба хонаашон даромада бо зану фарзандонаш соате суҳбат мекарданд ва дарди дил мегуфтанд. пас он аз хонаашон қути лоямите гирифта ҳанӯз субҳ надамида ба паноҳгоҳҳои худ мешитобанд, чунки аскарон ва гумоштагони миру амир тамоми рӯз аз ҷустуҷӯи хоҳ бобаро ва хоҳ бебарор ба ном гунаҳгорон хаста мешуданд ва дар хонаҳои ягон бо ё арбоби маскан мегирифтанд ва мехуспиданд. мо қиссаи худро аз ду қаҳрамон оғоз мекунем, ки яке Зубайд ва дигаре Ёдгор ном дорад. ҳар ду амакбачаанд ва дар сину сол низ аз якдигар ҳамагӣ 2-3 сол фарқ мекунанд. онҳо ҳам дар кӯҳ камари назди деҳаашон паноҳида, агар тавонанд баъзе шабонгаҳон бо дидори зану фарзандонашон мерасиданд. ногуфта намонад, ки ин ҳар ду амакбача дар шӯриши восеъ аз фаъолияттаринҳо маҳсуб меёфтанд. ҳамин тариқ баъзе фирориён фасли гарморо дар буни кӯҳу камар, зову дара ё ҷангалистонҳо ватан гузарониданд. зимистону сардиҳо дар кӯҳҳо нисбати таҳдашту водиҳо 1.5 моҳ барвақт сар мешавад. ин паноҳгоҳҳо ватандоронро аз чашми манқиётон ба монанди модар ё сипар ҳимоят менамуданд. қаҳрамони мо Зубайду Ёдгор, ки ҳарду аз калоти поён буданд, дар як камари кӯҳ маҳзану хамӯш ва саҳро пур аз хаёлу андеша менишастанд. хамошии дуру дароз ва дилтангонаро нахуст Зубайд халалдор кард. акам муроҷиат ба Ёдгор кард. Зубайд, ки аз 2-3 сол калон буд, тобакай дар миёни кӯҳ камар бадин ҳол табоздору саргардон, дур аз зану фарзанд, хонаву дар хиш табор ёру ошно, нимгурусна умр ба сар мебарем. ба андешаи ту чӣ бояд кард? дар навбати худ пурсид Ёдгор. худат медонӣ, ака, ки зимистон дар ватани мо барвақт меояд. гузаштагони мо махсусан кӯҳистониён танҳо маҳалли зист худро ватан меҳисобиданд. фасли гармо ба охир мерасид ва акнун дару деворамонро сардиҳо мекӯбид. агар дар девор дошта бошем, дар ҳамин вазъият барои ҳардуяшон ноҳинҷор ҳам шӯхию кӯҳистонӣ кард Ёдгор. алҳол паноҳгоҳ дорем, ака, ба шӯхи Ёдгор ба ҷиддият ҷавоб гардонд Зубайд. вале ин паноҳгоҳ бароямон дер намепояд. барои чӣ? пурсид Ёдгор. дар ҷойҳое ки ҳозир мо паноҳ гирифтем, ҳамин ки барф зимистонро пӯшонид, ин макони хирсу палангу
гургу дигар ҳайвоноти ваҳшӣ мегардад. мануту дигар аз паноҳгоҳамон берун баромада наметавонем. дар давоми тобистон ба гапашид омад Зубайд. палангу хирс бар ин ҳайвонот аз меваҳои адирӣ ба қадри ҳолсеру пур мегарданд. гургон бошанд аз пайи молу рамай боён мешаванд ва ризқу рӯзи худро меёбанд. аммо дар зимистон ҳайвоноти даранда хурдоҳоро ба ғору камарҳо мегиранд. зимистон дароз нимсеру нимгуруснанд. гурусна ба шер мезанад, мегӯяд. аз ин рӯ ҳар ҷон зуде ки аз пешашон баромад метаронанду мехӯранд. ва ин гапҳо чӣ гуфтан мехоҳӣ, додарам Зубайд? боз пурсид ёдгор. бояд ягон нақшаи дигар кашид, гуфт дар ҷавоб Зубайд. кӯҳ, камару ҷангал барди бас аст, таги осмон кушода аст. ба андешаи ман як шаб мувофиқиро ёфта, рафта ба зану фарзанд ва ёру бародарон маслиҳат ва хушбошӣ кунему ба ягон ҷои дигар билавем. ба ҷое билавем ки на бишиносадамону на куҷое буданамонро донанд. суханонат ҳама дурустанд, додар, гуфт ёдгор. ман ҳам чанд рӯз боз дар ҳамин андешаам, вале куҷо рафтанон бояд пешакӣ андеша кунем. аввал бидон ҷои худ, баъд бимон пои худ. гуфтанд куркурона ва таваккалан ба ҷои ношиносу ноомӯх рафтан хатар дорад. ҳоло сари тираммо аст, ака, гуфт Зубайд. одам дар сафар чандон азоб намекашад. сафарро мавқуф гузоштан хуб нест. агар ба манфиати кас бошад, мегӯяд ки аз ҳамин шаб дер накарда ба хонаҳоямон равем бо фарзанд, волидон, аҳлу ақрабо, пирони деҳ пинҳонӣ маслиҳат андозем, ба хонаҳоямон бифармоем ки ду-се рӯза тушаи сафарамонро маясозанд. дар ин як шабу рӯз мо дар ягон оғил ва ё каҳдоне пинҳон шавем. шаби дигар сари худро бигирему аз ин деҳа бароем. Зубайд, бигирем ки ин маслиҳат дуруст аст, гуфт ёдгор. вале охир ману ту аз янги бозор он тараф ронадем ку, ака, гуфтам ку. мо қатори зану фарзанд ва аҳлу ақрабо бо пирони ин деҳа ҳам пинҳонӣ маслиҳат мекунем, фаҳмондаш Зубайд. пирон ҷаҳондиданд, на худ бароямон ягон маслиҳат дода натавонанд. ман ку падар надорам ва аз падар ёдгорам, гуфт ёдгор. вале тарси ман аз он аст ки оё падарат ба сафар кардани ту иҷозат медода бошад. дили ман аз бародарам пур аст. ҳар гоҳи дидорбинӣ онҳо мегӯянд ки намояндагони манғитиён рӯза дар миён ба хона омада моро азоб медиҳанд ва истиноқ мекунанд ки то паноҳгоҳатонро нишон бидиҳем. падари ман ҳам бояд иҷозат диҳад. хотири ёдгорро ҷамъ намуд Зубайд. охир ҳама медонанд ки ҳаёти мо дар хатар аст. як рӯз не як рӯз ба дасти намояндагони манғитӣ афтоданамон аз истеъмол дур нест. он гаҳ яқин нобуд мешавем. ба ҳар сурат дар ин ҷо истоданамон хатар дорад, ака. ана ҳозир худат гуфтӣ ки одамон манғитиён рӯза дар миён ба хонаатон омада бародаронатро азобу уқубат медиҳанд. метарсонанд ки агар нишони бародаронро нагӯӣ, ба ҷояш туро ба зиндон мебарем. ӯ ҳам аз ҷон сер шуда оқибат паноҳгоҳи моро фош. ҳеҷ гоҳ не, додарам, гуфт ёдгор. бародари ман як одами сермутоила ва зираку донӯест. шабҳои дароз афсона ҳам афсонаҳояш ба тамомият намерасанд. ба намояндагони манғитӣ ҳам гуфтааст ки ёдгор бародари ҳамхуни мунест ва ба додарию бародарӣ мансубият надорад. ӯ ёдгори ду меҳмон аст. намояндагони манғитӣ аз ӯ далел талаб карданд. ӯ дар ҷавоб ин нақлро овард. борид дар як шаби тобистон ба хонаашон як зану як мард меҳмон мешавад. вақтро зан шавҳар муаррифӣ мекунад. зан обистан будааст ва ҳамон шаб кӯдак таваллид мекунад. модару модаркалони ман маҷбур мешаванд вазифаи дуягиро ба ҷо оранд. зан бо баҳонаи берун баромада ғайб мезанад. мардакаш дар берун ӯро интизор будааст. аҳли оилаи мо ба по хеста ҳама ҷоро мекӯбанд, вале на аз зан пай меёбанду на аз мард. ҳайдар, аҷаб дуруғи бемавриде бофтааст, бародарат, хандид Зубайд. ин суханро он чунон ҷиддӣ мегуфтааст ки одамон манғитӣ ба он бовар мекарданд. нақлашро тавқият дод ёдгор. аммо бародарам таъкид медорад ки ҳарчанд намояндагони манғитӣ ба суханони ман як андоза эътимод банданд, ҳам ба кофтукоби шумо аз мо ҷазми зиёде дорад. қариб ҳар рӯз ба калод меоянд. ҳатто аз байни одамони деҳ ҷосузон кироя карданд. бародаронам Муҳаммад Кариму Муҳаммад Шариф борҳо моро таъкид намуданд ки худро эҳтиёт созем ва ба касе нишон надиҳем, зеро дар ин айём
бигиру бидор ба ҳеҷ кас эътимоду боварӣ нест. додарам Зубайд баъди анак сукут боз бахшхонаш идома дод. ёдгор ҳардуямон соҳибкасбем. ман дуредгарам. агар дуредгари чирадаст набошам, ҳам ба ҳар сурат аз чӯб табақу коса қошуқу кафлес, дутор сарпӯши дег, чархи осёб, тири ҷуво сохта метавонам. ту бошӣ бофандаи аресмон, пахта, матои гуногун аз қабили карбос, алоча ва ғайраҳо мебофӣ. касбу ҳунар ҳеҷ гоҳ касро хор намекунад. додарам, ҳар ҷое равӣ аз пушти касбу ҳунар обрӯ иззат меёбӣ, азизи ҳамагон мешавӣ. ҳамаро об барад, ҳам касбро об намебарад, мегӯянд. ака вақти намози аср ҳам расид, гуфт Зубайд. хезед дар оби чашма таҳорат мекунему намози аср мегузаронем. пас он маслиҳатамонро давом медиҳем. баъди адои намоз бо сари маслиҳат омаданд, нақши сафар ва роҳи халосии худашонро кашиданд. зубайду ёдгор нисбати Зубайд калонсолтару пухта ва ҷаҳондидатар буд. додарам Зубайд гуфт, ӯ вақте ки баъди намоз боз сари маслиҳат нишастанд, худат медонӣ ки ман барои табақ, коса, кафлезу қошуқҳоям фурӯхтан деҳа ба деҳа мегардам. боре ба ҳамин мақсад ба қисми ҷануби ҷилонтов кӯҳи Морон бар як деҳаи лаққайобод рафтам, ки ҳами туғаш мегуфтанд. асбобу анҷомро хуб харидорӣ карданд, вале бевақт шуд. яке аз бошандагони деҳа, ки Норинбой мегуфтанду марди баси бодавлат будааст, маро ба хонаш бурд. бо эҳтироми обрӯмандони деҳаро ҷамъ овард, гӯсфанд кушта, зиёфати хубе дод. дар охир аз ман пурсиданд, ки оё ҷувозу чарха ва ҳалоҷӣ ҳам сохтан метавонӣ? албатта ҷавоб додам ман. ҷувозу чарха, дуг, тира, ҷувоз, юғу истпор ҳам сохта метавонам. таклифам карданд, ки ба деҳаи мо кӯчида биё, бароят хона месозем. ба мо мисли ту як одами ҳунарманд зарур аст. гуфтам, ки фикр мекунам. кай буд ин гуфтгузор? тобистони соли гузашта. хеле вақт гузашта будааст. даст ба пешонӣ бурд Зубайд. агар ин шабу рӯз равем қабуламон мекарда бошанд? ҳеҷ чиз гуфта наметавонам, Зубайд ҷавоб дод. ёдгор, агар мисли ман ягон дуредгар наёфта бошанд, шояд қабуламон кунанд. лаққайҳо дар байни худ чунин ҳунарманд надоранд. онҳо асосан ба чорводорӣ ва камбеш ба деҳқонӣ машғуланд. набошад ака, таваккалан ба ҳамон ҷо меравем. сари мақсад омада Зубайд. агар қабул ҳам накарданд, зиён намерасонӣ Дагистан ку? ба гуфти ин гапҳо ман ҳам рағбати туро дониста будам, ҷавоб дод ёдгор. ба ҳамин гӯё, ки сари маслиҳат омада, ҳарду амакбача баъди адои намози шом нонашонро ба оби чашмаҳару таваллул намуданд. баъди хондани намози хуфтан ҳарду дуздона ба деҳа ворид шуда ба хонаашон даромаданд. ёдгор ҳанӯз дари хонаашонро кушода шуд. кистие бача? садои Раҳимбой, бародари калони ёдгор баромад. ин манам ака, ҷавоб дод ёдгор. зуд ба хона даро, ба ту гап дорам, фармон дод Раҳимбой. ҳарду бародар ба хона даромада рӯи кӯрпачҳо нишастанд. чароғи сиёҳи пилаги мил месӯхт. овҷи чашмонашон дар нимторикӣ одат намуда якдигарро ба зур медиданд. бародарон, ёдгор лаб ба гуфтор кушод. Раҳимбой, ҳамин саҳар сеқоли ҳукуматӣ омада хона оқилу каҳдонро тагру намуданд. дар нимрӯз боз 4 нафар дигар омад. ҳама 4ро сӯзанкобӣ карданд. метарсам, ки шабона ҳам наоянд. дар ҳамин гуфтугӯ буданд, ки аз берун садои суми аспон баромад. ёдгор шитобон ба каҳдон даромад. аз он ҷо даре кушода мешуд ҷониби боғ. бо ҳамон роҳ худро андаруни боғ гирифт. бародараш бешитоб рафта дарвозаро кушод. саворгон ба Раҳимбой аҳамияте надода рост ба хонаи хоби ёдгор, аҳли оила, бародарон дар як ҳавле мезистанд даромаданд. кӯрпаву кӯрпачаҳоро тагру намуда онҳо ба худ шам оварда буданд, вале ёдгорро наёфтанд. зану кӯдаконро ҳақоратҳои қабеҳ доданд, ки ин ҷо овардани норавост. ҳамин тавр дар шомкунон баромада рафтанд. хонаи Зубайдашонро низ бадин минвол кофтукоф карда буданд. бародарони азиз, қисми дуюмин романи Восеъ пагоҳ пешкаши шумо мегардад. бо мо бошед.